ассалому алайкум ба ҳама тамошобиноне ки алҳол моро тамошо карда истоданд. Дӯстони азиз, имрӯз баҳри шумо як намуди методеро ба шумо пешниҳод мекунем ки шумо худ дар ҳайрат меафтед. Баъзе инсонҳо мумкин ҳамин чизро надонанд. Чӣ метод аст? Инсонҳое ки хароб ҳастанд мехоҳанд ки дар муҳлати 10 рӯз 10 кило вес бигиранд. ин ягон дурӯғе нест, фиребе нест. Алҳол ма тарзи тайёр кардани ҳаминро ба шумо пешниҳод мекунем ки чӣ гуна тайёр мекунанд, нишонтон метавам. Ҳамин хел шумо як тайёр бикунен, 10 рӯз ҳаминро истифода барен, вақта рафта аввал худро дар мисол ягон ҷо кило бикашен ки чанд кило вазн дорен. Баъде ки 10 рӯз ҳаминро истифода бурден, дар кадом муҳлат, дар кадом ҳолат бояд инро истифода баред. Ҳамин 10 рӯз истифода бар, боз рафта тори тарозу як баро ба ҳамон ҳолат меге ки дар ҳақиқат ин дуруст будааст. Хайҳо мисол инсонҳое ҳастанд ки 10 кило мо мегем, барои чӣ ки баъзе инсонҳоро то 10 килоро мехезонанд, баъзе инсонҳоро то 6, 7, 8 килоро мехезонанд. Агар мо як бо ҳаминро бизанем, ҳамон весмон ба қадмон як мешавад. яъне ки қадди ман 180 боша, бояд веси ман минимум 75 кило бояд боша. Веси ман қадди ман 180, мо бояд 75 кило бошам. Оле баъд шумо мегӯед ки худат қоқе чӣ ба харобӣ чӣ ба намекунӣ. Баъд иншалло ба шумо дар охири видео мерасонам ки барои чӣ ман накардагӣ ҳастам ва барои чӣ ман хароб ҳастам. Ҳамагия барои шумо мефаҳмонам. Аз ҳамат хоҳиш мекунам, камакак реклама дорем. Бисёри инсонҳо барои мо ҳамин реклама намефорад. Бародарони азиз, ҳамин ютубе ки вақте ки ҳозир мо видео баҳри шумо пешниҳод кардастем, ҳамин видеои моро ҳамин бародаро пеш мебаранд. Яъне ки ё ҳамин суме ки моро метиҳанд, мо барои ҳамин шумо видео мекунем, яъне ки ҳамин чизҳоро асбобҳоро мо ба ҳамин суми ҳамиён мехарем. Барои ҳамин сабаб мо 1 дақиқа вақти шуморо барои реклама мегирам. Баъди реклама ҳамаги ҳаминро ба шумо пешниҳод мекунам. Бо диққат тамошо кунед. Шахсоне ки мехоҳанд сарҳади Қазоқистонро аз шаҳри Москва бигзаранд, ман боварӣ дорам ки дар шаҳри Москва ин хел компания дигар нест. Ин ягон фиреб нест. Дӯстони азиз, аз ҳама компания боварӣ, компания беҳтарин дар шаҳри Москва мебошад. Номерҳо дар рӯи экран аст. Занг занед, бигӯед мо аз шабакаи садои умед ба шумо занг задаем. Шуморо омада аз ҷои зистатон гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда бо хости Аллоҳ оварда дар ҷои зистатон мегузорад. Беҳтарин компания, фаромӯш накунед дӯстони азиз, бо ҳамин компания мехоҳем шумо ба сарҳади Қазоқистон бигзаред. Акнун мо мегзарем ба ҳамон методе ки ман алҳол баҳри шумо пешниҳод мекунам ки мо бояд дар ин чӣ истифода кунем. Ва ширшам иншоаллоҳ баҳри шумо пешниҳод мекунам. Ва дӯстони азиз, ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст ки агар сафедиро бо сафедӣ мисол ки алдраш карди хӯрдӣ, оста инсонро мегӯяд ба касалии пӯст ҳам мебарад. Ҳамин сабаб шумо метавонед ки ҳамин тухма сафедиша бигиред, ҳамон оби сафедиша мегиред, ҳамон зардиша меандозед. ҳозир ман нишонтон метавонам чӣ хеле мекунам. ҳозир ман тайёр кардаги ҳастам. мо ду бананара майда карда дар даруни мегузорем. хай бо чизе ки шумо метавонед ки ира майда кунед. хай ки тоҷикӣ кардаги мо бахшишда. нигоҳ кунед дӯстони азиз, мо инро майда кардем. полӣ мекунем ки майда шавад, ог шавада. баъд аз ин ду тухмро меандозем дар ду тухмам ки хом. як қошуқ сметана. мо тоҷикиш мекунем. ба ҳамин мегирем, шумо метавонед ба қошуқ бигиред. баъдан дӯстони гиромиқадр инро омехта мекунем, яъне ки мекобем шумо. دیدستن که دوستان عزیز این با چی تبدیل داشت.
و тамошобинони азиз мо дар ин ҷо як стакан шир меандозем. Як стакан шир ба стакан 200 грамм, яъне ки ман медонам ки ҳами чанд қадари шира баандозам 200 грамм меша. Шумо дар стакан мегирен. Як стакан шир 200 грамм, яъне ки меандозем. бо як бори дигар омехта мекунем, яъне ки мекӯбем ша. дӯстони азиз, алҳол тайёр шуд. тарзи истифода барданашам ман иншоалло ба шумо мефаҳмонам ки чӣ гуна я истифода бардӣ. Баъди истифода бурдани бояд чӣ кор кунӣ, ӯзи ман ба шумо нишон медиҳам. Кадом ҳолат мо иро бояд истифода кунем. метавонем ки иро бегоҳ иро истифода карда метавонем. Мисол ҳами соати 9 бегоҳ ки хӯрдӣ, фардо ҳами соати 9 бегоҳ бихӯр. Яъне ки иро соати 9 хӯрдӣ, пага соати 6 7 хӯрдӣ, ин хел намешавад. Бояд ки ҳами тарзи ҳами чиза тайёр кардан, яъне ки барои веса бардоштан ҳамин хел чиз аст ки соати 9 ки хӯрдӣ, бояд ки соати 9 да бихӯрӣ. вақте ки иро истифода мекунем, вақте ки иро мехӯрем, дӯстони азиз, ҳамон ҳолат мо бояд чӣ кор кунем? Вақте ки мехӯрем, бояд ки машқ бикунем. Арҷумани пресс, шиштану хестан, ҳамин қашамхатиябе бикунем. Барои мо фоида дорад. Зеро ин ки агар иро накардем, ин одама жирни мекунад, рӯғанӣ мекунад, ӯ яъне ки пресс намекунад танаи инсона. вақте ки мо машқ кардем, ҳамин чиза ки хӯрдем машқ кардем, ҳам танаро фарбеҳ мекунад, ҳам метавонем ки пресс мешавад. вақте ки накардем, жирни мешавад. ва барои чӣ инсонҳо пешобро дар ҳамин хел ҷойҳо мекунанд? медонем ки барои чӣ инсон бисёр дар ҳама дарду ғаму андӯғу инам хали чизо кушаста? барои он ки дар як ҷо пешоб мекунад. ҳамаи мо шумо мекунем дар ҳамин хел ҷо. агар я хоҳем фаҳмидан, ба ҳамин наздикӣ ман иншоалло ки ира видео мекунам ва бо як намуд об обозӣ мекунем. я ҳамаи мо шумо ин об қатӣ обозӣ мекунем ва аз ҳамин об мо менӯшем. бисёр янем касалиҳое ки ҳозир ман мегумтонам, асаб, гурда, дил, нафас, роҳи нафас, бисёри касалиҳо айриён ҳамин се чизе ки мо баъри шумо пешниҳод кардам гуфтум, яъне ки аз пешоб, аз ҳамин мисол обе ки обозӣ мекунем, аз ҳамин чиз сар мезана. ин суханҳое ки ман алҳол гуфта истодамтон, ин суханҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳаст. ба ҳамин сабаб ман баҳртон иншоалло ки ба ҳамин наздикӣ пешниҳод мекунам. тамошобинони азиз, агар шумо хоҳед ман ин видеоро баҳри шумо пешниҳод кунам, ҳатман дар шабакаи мо обуна шавед ва лайкро зер намоед ва видеоҳои моро падалиста кунед дар имо, ватсап ва одноклассники ва ба дӯстони худтон канали моро муаррифӣ кунед. вақте ки дӯстони худтонро мебинед, бигӯед ки мисол дар ютуб ҳамин хел канал аст бо номи Садои умед, дар омада обуна шавед. иншоалло ки мо ҳаракат мекунем ки ҳар як видеое кунем баҳри шумо пешниҳод кунем, барои шумо як фоидае дошта бошад. ай ҳамин сабаб обуна шавед ва интизори видеороликое ки ба шумо ваъда додагиам ҳамон шавед. агар ман 100 000 подписчик шава канали мо, иншоалло як роликое ки баҳртон пешниҳод мекунем. ман боварам киноҳое ки баҳртон сиёмка мекунем, як киномон ҳаст дар ҳамин канал, кадоме ки дидагӣ нестай, кинои филми тоҷикӣ аз худо ноумед машав, дар омада шумо тамошо бикунед ҳамин киноро. ин камака голи оддӣ астай. ба ҳамин наздикӣ беҳтарин роликоро мо иншоалло 100 000 кишид, мо роликомон сар мешавад. бо Қори Мирзо Маҳмудҷон мо ҳамеша то умре ки иншоалло ки дорем, аз баъри ҳамдигар мисол ҷудо намешавем, беҳтарин роликоро баҳртон пешниҳод мекунем. канали бародари мо Қори Мирзо Маҳмудҷон дар ютуб бо номи Ҳанафӣ ТВ, англиси қати Ҳанафӣ ТВ нависен, номшам дар рӯи экрани шумо биромад. ҳатман дар омада обуна шавен. беҳтарин нашидҳову роликоро дар он каналам шумо дастрас карда метавонед. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳозир як қуртае мегирам, бо нагӯем ки ягон заҳра ягон чи аста. бо як чизи хубӣ дорад ки дӯстони азиз, яъне ки хӯрданашам удобнае барои инсон, яъне ки хубае, бӯи хуш дорад, маззаашам хеле болаззат аст. як бор карден хӯрден, иншоалло ки дар ҳаққи мо дуо кунед, мо ҳамин хел чизҳоро беҳтарин оша баҳртон пешниҳод мекунем. дар амони Аллоҳ.